дар ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи давлатии маҷмӯии рушди тарбия ва маърифати экологии аҳолии кишвар ба тавсиб расид, ки муҳлати амалишавии он то соли 2025-ро ташкил мекунад. мақсад аз амалӣ намудани ин барнома баланд бардоштани маърифати экологии мардум ва дар ин замина беҳтар намудани ҳифзи муҳити зист ба ҳисоб меравад. барномаи мазкур таҳти қарори махсуси раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 3 апрели соли 2021 таҳти рақами 116 ба имзо расидааст. бартариятҳои барномаи нави маҷмӯии давлатии рушди тарбия ва маърифати экологии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-25 дар он аст, ки дар нақшаи чорабиниҳои ин барнома мо масъалаҳои рушди устувор, масъалаҳои иқлими сабз, тағйирёбии иқлим ва дигар масъалаҳои глобалие, ки ҳоло дар айни замон дар тамоми дунё ҳам гӯем хато намекунем, мо дар бандҳои барнома дар нақша чорабинии онҳо ба инобат гирифтем. ҳадаф аз тартиб додани барномаи давлатӣ ин тарбия ва маърифати экологӣ ба хотири муносибати эҳтиёткорона намудан ба муҳити зист, ташаккули хоҳиши устуворӣ, риоя кардани меъёрҳои ахлоқӣ дар раванди муносибат бо табиат ва истифодаи захираҳои табиӣ ва таблиғотии ҳадафи экология аст. он барои ташаккул додани низоми бо сифати маърифати экологӣ, ки ҷавобгӯи эҳтиёҷоти рушди устувори кишвар мебошад, пешбинӣ шудааст. ба ҷомеаи шаҳрвандии Тоҷикистон бандҳои ин барнома, яъне мо аз ҳамин синни то мактабӣ, яъне боғчаҳоро дар бар гирифтем, ба мураббиёни онҳо дар якҷоягӣ бо вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон барои тарзи дуруст фаҳмондани ҳамин насли наврас, ки аз хурдӣ метавонанд ба дӯстдории табиат ва ҳифзи он ҷалб карда шаванд, мо инро дар бар гирифтем. Инчунин табақаҳои муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва худи донишҷӯён, инчунин бо гузарондани ҳар гуна чорабиниҳои экологӣ бо ҷалби тамоми қишрҳои гуногуни ҷомеа дар ин бандҳои нақшаи чорабинии барнома ба инобат гирифта шудааст ва мо умедвор аз он ҳастем, ки дар якҷоягӣ бо тамоми табақаҳои қишрҳои гуногуни ҷомеа мо метавонем ба он ҳадафҳое, ки дар ин барнома оварда шудааст, расем. яке аз вазифаҳои асосии барномаи давлатии маҷмӯии рушди тарбия ва маърифати экологии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон фароҳам овардани шароити мусоид тавассути амалҳои муштараки маърифатӣ ва ҳифзи муҳити зист, такмили таҳсилоти асосии экологӣ ва мусоидат ба рушди он, рушди маърифати экологӣ то мактабӣ, мактабӣ ва берун аз мактабӣ, инчунин рушди интишори самаранокии донишҳои экологӣ ба ҳисоб меравад. ҳадаф як аст: баланд бардоштани маърифати экологии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. пешгирӣ карда тавонистам, мо бояд пешгирӣ карда тавонем, ки ҳамин амали мо оянда ин чӣ метиҳад. яке аз ҳамин принсипҳои асосии маърифати экологӣ ин пешгирӣ карда тавонистам. масалан фарз кардем ягон дарахти номаълумо оварда шинондам, мо бояд пешгирӣ карда тавонем, ки вай дарахт метавонад бо дигар дарахтҳои устод маро мегӯяд, бо дигар дарахтҳои маҳаллӣ метавонад вай ихтилоф накарда он сабзад ё ба онҳо зиён нарасонад. мо ин чизҳоро бояд мутахассисон омӯхта онро пешгӯӣ карда тавонем. ҳар як амали мо бояд пешгӯӣ дошта бошад. принсипи ифшоӣ ба ҳама алоқаманди ҷанбаҳои глобалӣ, минтақавӣ, маҳаллӣ, экологӣ буда. ин ҳамин аст, ки масъалаҳои экологӣ на фақат масъалаҳои маҳаллии моанд. мо ҳарчанд ки сарҳад дорем, бай дорем, ягон проблемаи экологӣ шуд вай на сарҳада мебинад, на ягон чизро вай паҳн шуда медиҳад. чӣ хел ки масалан фарз кардем чернобил шуда буд, чанд давлатҳоро фаро гирифт, ҳарчанд ки онҳо фақат як давлатга тааллуқ дошт, ки вай ҳам як проблемаи хурди маҳаллӣ метавонад ба экологӣ мубаддал шавад, ё ягон экологиш то ҳамин маҳаллои хурда рафта расида метавонад. маҳз дар асоси ҳамин барнома субҳи имрӯз семинари омӯзишӣ дар толори меҳмонхонаи парламент баргузор гардид, ки дар он мутахассисони соҳаи экологӣ, намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, раёсати маориф ва кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва ҳамчунин журналистон иштирок намуданд. мақсад аз иштироки онҳо баланд кардани дониши экологӣ ва фаро гирифтани онҳо бо навгониҳои ин соҳа ба ҳисоб меравад. пеш аз ҳама бояд омӯзиши чуқур дошта бошем, оиди баланд бардоштани маърифати шаҳрвандон, маърифати экологии шаҳрвандон. мо ҳама ҷониба бояд
дар ин самт корбарӣ намоем. имрӯза семинар ба мо аз он шаҳодат медиҳад ки мо оиди масъалаҳои экологӣ чуқуртар шинос мешавем бо масъалаҳои баланд бардоштани маърифати экологии шаҳрвандон ва дар амал дар муассисаҳои таълимӣ дар муассисаҳои томактабӣ мо ин чизро барои чуқуртар омӯхтан тамоми чораандешӣ менамоем. барномаи мазкур аз 13 банд иборат буда самтҳои асосии дурнамои тарбия ва маърифати экологӣ, вазъи кунунии рушди тарбия ва маърифати экологӣ дар кишвар, сатҳи амалисозии тарбия ва маърифати он, баланд бардоштани сатҳи фарҳанги экологии аҳолӣ ва сайёҳон, ташкили омӯзондани аҳолӣ дар ҳолати вазъияти фавқулода, саҳми созмонҳои ҷамъиятӣ дар самти рушди маърифати экологиро фаро мегирад. ҳадаф бо маърифат намудани аҳолии кишвар вобаста ба ҳифзи муҳити зист аст. гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Оюбов барои барномаи иттилоотии хабар.